дар доираи сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон асари безавули ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ «Шоҳнома» ҳамчун тӯҳфаи арзишманди маънавӣ ба сокинони ноҳияи Мастчо тақдим карда мешавад. Ба ин муносибат дар қасри фарҳанги ноҳия маросими расмии супоридани ин тӯҳфаи арзишманд баргузор гардид. дар чорабинии намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, роҳбарони сохторҳои маҳаллӣ, аҳли зиё ва фаъолони ҷомеа иштирок намуданд. зимни суханрониҳо таъкид гардид, ки тақдими шоҳнома ба ҳар хонавода идомаи тадбирҳои пайвастаи давлат-ҳукумат дар самти ҳифз ва гиромидошти арзишҳои миллӣ, эҳёи худшиносии таърихӣ ва таҳкими пояҳои фарҳанги миллӣ мебошад. зикр шуд, ки шоҳнома ҳамчун ганҷинаи бузурги адабию маънавӣ на танҳо сифатҳои пуршарафи таърихи ниёгонро инъикос мекунад, балки дар тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, инсондӯстӣ ва арҷгузорӣ ба фарҳангу забони тоҷикӣ нақши муассир дорад. дар доираи ин иқдоми фарҳангӣ марҳила ба марҳила ба 7 ҷамоати шаҳраку диҳоти ноҳияи Мастчо асари шоҳнома дастрас гардида, дар маҷмӯъ ба 17793 хонаводаи ноҳия ҳамчун тӯҳфаи пешвои миллат тақдим карда мешавад. дар ин замина мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Мастчо дар ҳамоҳангӣ бо сохторҳои дахлдор ҷиҳати ташкили раванди тақсими ин тӯҳфаи маънавӣ тадбирҳои заруриро андешида, корҳои ташкилиро бо тартиби муназзам ва дар сатҳи баланди ташкилӣ ба роҳ мондааст. сокинони ноҳияи Мастчо аз таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои миллат ба рушди фарҳанг, тарғиби китобхонӣ ва ҳифзи мероси гаронбаҳои миллӣ изҳори сипос намуда, иброз медоранд, ки шоҳнома ҳамчун китоби ҳикмату худшиносӣ дар ҳар хонавода ҷойгоҳи хусро пайдо хоҳад кард. хурду бузург аз он шуданд, ки тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2026 озмуни ҷумҳуравии шоҳномахонӣ баргузор мегардад. сокинони ноҳия бо мақсади иштирок дар ин озмуни бонуфуз омодагӣ мебинанд. дар замони имрӯз, ки авзои ҷаҳон пешгӯинашаванда боқӣ мемонад, дӯст доштани ватан, ифтихор аз ин сарзамини аҷдодӣ ва баланд бароштани ҳисси ватандӯстӣ муҳимияти бештар пайдо намудааст.